ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ҳозир анамин королевский велюр омадагия, анам хеле кирто, се ранг дорада, чор ранг дора. Размеро ай чанда? Аз 46 то 56 размер ҳастай. Материалаш королевский велюр. Марҳамат, бинед чӣ хел хушрӯвай. Духчам фасонай, бинед қафошам хеле кушоди хушрӯ меиста. Беҳад материалаш нағз. Ина фасонаш рангшам бинед чӣ хел хушрӯвай. Аз дигар рангошам нишон метем. Ази ма инаи сеточниро аз наздик нишон тем. Хеле блеск дора. Намино ҳамаш блеск мезанан. Ина материалаш ва хади вая бинед. Сеточниёра бинед. Пешаш маҳкамакай. Намҷаш маҳкама ҷои сетка. Хулас ранги беҳтарин духтарако. Нархаш 450 сомон донада. Оптумда бо арзон мешавад. Касоне ки оптум гирифтан мехоҳед, нависед, оптумда арзон мешавад. Ина тамошобинони азиз, анаи дигар рангшай. Бинед чӣ хел хушрӯ духтаро. И ранги анамхе сабзаш. Беҳад хушрӯ и рангшам. Ина аҳамияти чӣ хел шоди хушрӯ духтагиай. Шумо ҳозир размери чанда пӯшидагед? 48 та пӯшидагиан. Бинед аҷоиб. Бори дигар такрор мекунам, материалаш королевский велюрай. Королевский бархат не, королевский велюр. Ино ҳеч намешаванд. Хе, инҷош блеск дора. Дар телефон афсус наомадест айнам блескош, не ки аз наздик аҷоиб хушрӯвай блеск метия. Сиёҳшам нишон тед як бора. Ази инаи рангшам нишон метем бине. Анаи сиёҳшай аз наздик поёнтар кунед. Ина сиёҳуш. Ина сиёҳ. Ина марҳамат анаи сиёҳшай. Ина. Касоне ки мисол ранги сиёҳ наз мебинед, беҳад хушрӯ омадагай ҳамин модел. Багати барои тӯю маърака баъзан мепурсанд духтарако ки ягон киртора нишон тиҳед. Анамино навинко беҳтарин вариантай барои тӯю маърака. 450 сомон донада, оптумда бо арзон мешава. И дасти якумай дӯстони азиз, бори навинкай. Шояд ки баъд аз чанqa материалҳои дигар хелеш бироянд нархи дигар хекати, вале ине ки ҳозир мо нишон метиҳем оригинале ки нав биромадагиай бор. Не рангаш малиновый, ха? Бо чӣ хеле ранг дора ҳаста ё наздики? Ала тамома. Анамин чор ранге буд ки мо шумода нишон додем дӯстони азиз. Кадомеш ки маъқул бошад нависед, мо доставка дорем. Ин навора аз бозори Корвон дар омадгоҳи рақами 12, магазин рақами 61 пешниҳод шуда буд. Касе ки мехоҳа омада аз наздик бо худаш бина.